хадамоти марзбонии кумитаи давлатии амнияти миллии қирғизистон хабар додааст ки вазъ дар марз милли тоҷикистон дар ҳолати маъмулӣ қарор надорад. ба гуфтаи ин ниҳод соати 11:30 ба вақти маҳаллӣ ҳаракати техникаҳои низомӣ ба самти марзи қирғизистон аз ҷониби тоҷикистон мушоҳида шудааст. мақомоти тоҷикистон ҳанӯз ба ин хабар вокуниш накарданд ва маълум нест ки то куҷо ин иддао ҳақиқат дорад. мақомоти қирғиз хабар доданд ки шаби гузашта ягон ҳолати тирпаронӣ ё нақси оташбас дар марз сабт нашудааст. ба гуфтаи онҳо роҳ ба самти ошбадкент Исфана дар қитъаи роҳи Торткочо аз ҷониби тоҷикистон бастааст ва роҳи Исфараворух боз мебошад. президенти қирғизистон Содир Ҷабборов ба хотири қурбониёни муноқишаи ахир дар марз рӯзҳои 1 ва 2 майро мотами миллӣ эълон кард. дар муноқишаи рӯзҳои 28 ва 29 апрел дар марзи тоҷикистону қирғизистон аз ҳарду тараф 10 нафар кушта ва захмӣ шуданд. бар асоси қарори Содир Ҷабборов дар рӯзҳои мотами миллӣ дар қирғизистон ва намояндагиҳои дипломатии он дар хориҷа парчами ин кишвар поин оварда мешавад. ҳамчунин ба телевизион ва радиоҳо пешниҳод шудааст ки дар рӯзҳои 1 ва 2 май барномаҳои тафриҳӣ намоиш надиҳанд. ба ҷуз аз эълони мотами миллӣ кормандони чандин сохторҳои қирғизистон маоши якрӯзаи худро барои кӯмак ба осебдидагони муноқиша доданд. вазорати тандурустии қирғизистон мегӯяд дар низои ахир дар марз бо тоҷикистон 31 шаҳрванди қирғиз кушта ва 154 нафар маҷрӯҳ шуданд. мақомоти тоҷик теъдоди маҷрӯҳон ва кушташудаҳоро расман эълон накарданд. таҳқиқи радиои озодӣ то ин дам номи 15 қурбонии муноқишаи ахир аз тоҷикистонро маълум кард. хабаргузории Азия плюс теъдоди маҷрӯҳон аз тоҷикистонро беш аз 90 нафар навишт. муноқиша дар марзи тоҷикистону қирғизистон ба вокуниши кишварҳои минтақа рӯбарӯ шудааст. то ин дам созмони милали муттаҳид, иттиҳодияи аврупо, ӯзбекистон, эрон, қазоқистон ва русия тарафҳоро ба хиштандорӣ даъват карданд.